дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунем. имрӯз дар меҳмонии мо тими китобдор ширкат доранд ва умедворам ки як бозии хубро ба намоиш мегузоранд. хуб, бозии чандуми ин тим аст ва фикр мекунам ки имрӯз мисли рӯзҳои дигар кӯшиш мекунанд ки ба аксарият саволҳо ё шояд ба ҳамаи саволҳо ҷавобҳои дуруст пешниҳод кунанд. чун шарти асосии барномаи мо ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. хуб, шуморо бо ҳайати тими китобдор ошно мекунам ва мо ба пешниҳоди саволҳо шурӯъ мекунем. дар ин ҳайат имрӯз ширкат доранд ҷамшед қурбонов, абдуназар бекҷонов, саидакбар абдулазиззода, рамзӣ ҷумақулов ва сардори даста ҳадиятуллои амриддин. умедворам ки қоидаҳои бозиро фаромӯш накардаем ва ман самимона изҳори сипос мекунам ба муаллифони саволҳо. ёдрас мешавам ки мо саволҳоро ҳам аз бинандаҳо қабул мекунем ва ҳам ҳайати эҷодии ин барнома саволҳоро омода мекунанд. хуб, ва як дақиқа вақт ҷудо мешавад. шумо дар як дақиқа мубоҳиса кунед, баҳс кунед, пешниҳод кунед вариантҳои ҷавобро. капитани команда хоҳад гуфт ки кӣ ба савол ҷавоб медиҳад. мо фақат ҷавоби ҳамон нафара қабул мекунем. хуб, баъди қабул кардан дигар ҷавобҳои ваз намешаванд. кӯшиш кунед ки ҷавобҳои шумо максимум ё ҳадди аз ҳама бештар ки дуруст бошанд то шарти асосӣ риоя шавад. хуб, марҳамат, барои шумо муваффақият орзу мекунам. рақами саволи аввалро муайян кунед. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ мекунем ба савол. бояд гуфт ки раяле ки он нафар дар хона дошт, ҳамон пофишориҳое ки раялҳои дигар доранд надошт. яъне ки ҳамон пояҳое ки масалан раялҳои дигар доранд, поячаҳои хурд, раяли ин нафар надошт ва рӯи фарши хона ё поли хона гузошта шуда буд. ва ин тасмим ба хотири он буд ки ӯ масалан аз нафарҳои дигар, аз композиторони дигар камакак фарқ дошт. гап дар бораи кӣ меравад ва чаро раяле ки дар хонаи нафар буд ҳамон пойҳояш набуданд, яъне по надошт. пояҳое ки масалан раялҳои дигар доранд, раяли ин нафар надошт ва рӯи фарш гузошта шуда буд. ва ин махсус буд, яъне ӯ ки аз дигарҳо камакак фарқ дошт, бо ҳамин кор, бо ҳамин тартиб кори худро пеш мебурд. шумо баъд як дақиқа ҷавоб бидиҳед ки кӣ аст ин нафар, гап дар бораи кӣ меравад ва чаро чунин амал мекард. марҳамат. Маюб шаид. Метонистиш ходи мусои роял шоид пула дошта боше. Ва хотел ҳам дасти кард. Композитор аз дигаро фарқ дошт. ходи ҳам композитор ки оҳангсоз мекард, аз дигаро фарқ дошт. Ҳеҷ аз маълум некард ки буд. Ки боше? Бетховен вай буда. кӯшиш шунавоиш паст буд. Оҳанг вай. Композитор. Бетховен Моцарт. Бетховен гуфтем гӯшиш намешавад. гӯши ки боша бои чи аз замин омад. дигар нафар бояд бошад. чӯ по надошт. Бах.
این یک کامپوزیتور مشهور جهانی است. مثلا باخ بیتهوون موزارت لیکن کدوم یک پرونسیش نمیدونم. مثلا کینم وظیفه مثلا در فرش میمونه. ولی که مثلا شنوایش پاست. یک دقیقه وقتی شما سپاری شد مرامت کی با سوال جوابی درست میدهد؟ با این سوال اعضای دسته عبدالنظر جواب میدهد. مرامت خب ما تخمین میکنیم شاید این آهنگساز که بیتهوون باشد برای که با خاطری که معیوب بود و ایشان چی معیوب بود؟ گوشاش شنوایش پس بود شاید با همین خاطر در فرش موندند و با همین واسطه ممکن آوازی وایش حس میکرد وای میکرد با واسطه لپیشوی و ویبراتsia ممکن هم خیر باشه. بیتهوون یعنی کی بود؟ باید بگم که جوابی که نوکک شما پیشنهاد کردین جوابی نادرست نیست، جواب درست است. خیلی اینجا گپ درباره بیتهوون میرود و خب طوری گفتیم قابلیت شنوایی خود را از دست داده بوده یعنی که نمیشنوید و با این ترتیب وقتی که رایال پایه ندارند و در روی فرش گذاشته شده همین گونه با واسطه ویبراتsia یا لپیش او موسیقی را درک میکرد احساس میکرد. سوالی رقم 1 توجه کنید با سوال میگن که حدود 10% اهالی سیاره همان چیز رو تجربه میکنند. برای مثال میگن میانی ساکنان ایالات متحده آمریکا این گونه ها 5%، میانی ساکنان بریتانیا همین گونه ها 7%، در هندوستان شاید حدود 70-80% باشند. و جانبداران همین اصول به این نظر هستند که یعنی که این ترتیب یا همین چیز واقعا هم میتوانست که در سراسر دنیا مشهور شود اگر چند صد سال پیشتر همان چیز اختراع نمیشد. اکنون یک سوال است که 2 جواب باید پیشنهاد کنید. اول باید یابید که چی اختراع نمیشد و بعد باید یابید که کیها هستند همان فایزهای معین اهالی دنیا که ما اینجا گفتیم. خب و با نظر داشتین که 2 جواب شما باید پیشنهاد کنید. حتی اگر یک جوابتون درست باشد ما اون رو همچون جوابی درست قبول میکنیم. خب گفتیم که بیش از 10% اهالی سیاره میگن که همین چیز را تجربه میکنند. یعنی میانی ساکنان امریکا شماره این گونه ها 5% بوده است، حدود 5%، در بریتانیا حدود 7%، در هندوستان کم و بیش از 80%. خب و جانبداران همین اصول به این نظر هستند که اگر مثلا چند صد سال پیشتر همان چیز اختراع نمیشد شاید که این چیز در تمام سراسر دنیا یعنی در تمام دنیا ولی بسیار معروف می بود، عاموی می شد. گپ درباره چی می رود؟ مرحمت فکر کنید. هندوستان چه فایی؟ 80 نه نه سنیشه کم درباره چی فکر کنید؟ اصول میگه همین اصول چیزی که در اصول بسیار رایج است. چیز دو جواب گفتن در کنم. چیزی اساس پیش تجربه شده چی اختراع شده یعنی اصول باید تجربه میکنه. در هندوستان ها جواب 80% در آمریکا چیزی هست که در هندوستان اختراع شده. نه اختراع شده.
بدتر اگر اختیار میشد از بعدا اون ممکن دنیا رو میگرفت از امامی میشد این چی بود اگر اختیار نمیشد اون چیزا سوره قدیم داده نمیشد بعد میشد میرسون در چه روی یه بار سیگار کشی میشد یک دقیقه وقت شما سپاری شد. مرامت سردار دسته کی به سوال جواب میدهد؟ جوابی عمیق نداریم و تخمینا شاید نمون طرز گرانیدن مرده ها باشد که در هندوستان میسوزانند. بله در هندوستان میسوزانند. فهمو. خوب بیاید اینجا به قبول میکنیم. اینجا به قبول میکنیم و اینجا به شما نادرست است. نادرست است. اینجا گپ درباره وегетарианс ها میرفت و آنچه که اختراع شد این یخدان بود، холодильник. саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. агар ҳамсари як ихтироъкоре бо насаби байрон намебуд ё хотираи бисёр мустаҳкам медошт, шояд ҳамон чиз ҳоли ба маротиб дарозтар мебуд. аммо ба шарофати он ки ҳамсари ӯ хотираи заиф дошт ва арқоми зиёдро ба ёд гирифта наметавонист, он чиз кӯтоҳтар шуд. гап дар бораи чӣ меравад? ёдрас мешавем ки он ихтироъкор ҷон шепард берон ному насаб дорад. савол фаҳм аст? шумо баъд як дақиқа ёбед ки гап дар бораи кадом ихтироъ меравад ки агар хотираи мустаҳкам медошт зани ҳамон ихтироъкор, шояд он чиз ба маротиб дарозтар мебуд. марҳамат, фикр кунед. хотира чиз дарозтаре یه چیز همون شعارش اختیار میکردی شما به خودش میگفتن متر نه عمری همون چیز در روز باید میشد اختیار نه همون چیز خودش در روز میشه خود اختیار عمری همون چیز در روز عمری که زنی همون بین خاطرش اگر همون چیز درسته میشه به خاطر با خود میشه اون چیزی اختراع کردی در اثر بود چیزی اختراع کرد دیگه چیکار تاریخ یک دقیقه وقتی شما سپاری شد. مرحمت سردار دسته کی به سوال جواب میدهد؟ همون بله همون تلفن ها کد میمونه، کامپیوتر ها کد میمونه. از همین صبح که او خاطره همون اویلش که بنوسو ضعیف بود برای رقم‌های بسیار از خاطر گرفتن نمیتونست، ممکن که همین را کوتاه موند وای کرد. من نفهمیدم چی گفتین شما. همین کدی که میمونیم در پین کد یعنی که در کجا هستین؟ در تلفن میمونه، در کامپیوتر یا که در این هر کس خودش میگذارد اینا. یعنی شما میتونید که او درست‌تر گذارید، نمیدونم نامی کیم، نمیدونم نام در جایی که رقم فقط میمونه، ممکن در صفر باشه، که درآمدگاه خانه باشه. رمز خودتون میگذارید. این دیگه تماما دیگه چیز است. پین کدی که شما میگین در کجا بیشتر روی معمولی است؟ در کارت‌های بانکمات به مثال میتونید. آفرین، جواب درست همین است. آفرین، همین بود جواب درست. کاملا درست است این جواب و شما واقعا جواب دومی درست رو پیشنهاد کردین. وقتی که پیشنهاد میکند رقم‌های زیاد رو، مثلا 6 رقم و 8 رقم و طبیعی است که مراجعت میکند در این باره و همسرش شکایت میکند و همسرش میگه که اینا با یاد گرفتن اون دشوار است. اینه که تجربه اول در همسرش برگزار میکنند. مثلا با یاد گرفتن 6 رقم بسیار دشوار است و او میگه که بسیار درازی بعد از دشوار است، زیاد است این رقم‌ها. خلاصه بعد کوتاه میکنه تا 4 تا و حالی کارت های ما چی؟ 4 رقم هستند، نه؟
ин ҳамун пинкоде ки дар кортҳои бонкӣ аст, дар банкоматҳо истифода мешавад. саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. баъди ҳамон рӯйдоди соли 1860 дар ҷопон, баъди ҳамон як ба қавле инқилоб дар ҷопон, хуб суръати зиндагӣ он ҷо дигар мешавад, тағйир меёбад, тезтар мешавад ба қавле. ва ҷои тааҷҷуб надошт ки баъди ҳамин ҳодиса соли 1860 хуб то соли 1872 шумораи онҳо дар ҷопон аллакай ба 40,000 расида буд. шумораи киҳо ё шумораи чиҳо? савол фаҳм аст? яъне баъди як рӯйдод, баъди як инқилоб дар соли 1860 дар ҷопон суръати зиндагӣ тағйир меёбад, яъне ки динамикаи зиндагӣ дигар мешавад. ва ҳисоб карданд ки аз соли 1860 то соли 1872 шумораи онҳо дар ҷопон ба 40,000 расида буд. гап дар бораи киҳо ё чиҳо мерафт. марамат, як дақиқа вақт фикр кунед. Значит, сейчас я хардыш аст. А он киҳо там чиё? Киҳо ки бай пушт кардам киҳо. Асосен чӣ гап шид? Самурайон самурай чикор мекардам? иҳо ҷанговар чӣ рӯш мекард? Чӣ рӯш мекард? Ё чӣ гап? ҳамин зиндагишон ход шуд. суръати зиндагӣ боло рафтааст. тағйир ёфт. суръати зиндагӣ боло рафт. ай сабабе ки ё зиёд шуда гирифта. 40,000 асти шумораи ҳамонҳо. ай сабабе ки ё зиёд шуда гирифта, суръати зиндагӣ ихтироқор ихтиёркор 40,000 самурайҳо чӣ гуна чӣ кор мекунанд, баъзеде ки мекунанд. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, сардори даста, ки ба савол ҷавоб медиҳад? қурбонов ҷамшед камтар равшанӣ биандозад. марамат. муҳтарам робӣ, гурӯҳи дастаимо ба хулосӣ омаданд ки баъд аз ҳамон инқилоб ки шуду ҳамон вай шуд, мумкин ки шумораи самурайҳо зиёд шуд. бале ҷанговарон яъне ки тӯли 12 сол дадем 1860 ҳамин чида мегӯянд ки дар вақте динамикаи ҳаёту зиндагӣ тағйир меёбад, дигар мешавад, шумораи самурайҳо зиёд шуданд. ҳамин тавр онҳо ба ин динамика таъсир мерасонанд. ҳамин тинҷи ороме ки шуд, боз сатҳи зиндагӣ боло меравад. яъне ҳамин ҷавоба пешниҳод мекунед. самурайҳо 40,000. ҳамин тавр? хуб, ин ҷавоб қабул аст. ташаккур мегӯям барои шумо. фикр мекунем ки шумо ҷавоба пешниҳод мекунед, аммо кимчихел эҳсоси нобоварӣ ҳаст ки ина тамошобин ҳам эҳсос мекунад ки шумо ба ҳамин ҷавобе ки пешниҳод мекунед қадар боварӣ надоред. хуб, ва шояд дуруст ҳам ҳамин бошад, ба хотире ки ҷавоби нодуруст аст ва аз ин рӯ як эҳсоси нобоварӣ дар шумо ҳаст. инҷо гап дар бораи рикшаҳо меравад. рикшаҳо вақте ки мо дар бораи динамика гуфтем, яъне зарурати тез чӣ иваз кардани ҷой, аз ин ҷо ба ҷои дигар рафтан, хуб ҳаракат кардан ва ҳамин чиз ки ба миён меояд, яъне интиқоли мардум аз ин ҷо ба як ҷои дигар, аз як нуқта ба нуқтаи дигар бештар мешавад. ва ҳисоб карданд ки дар соли 1860 баъди ҳамон инқилоб то соли 1872 шумораи рикшаҳо 40,000 буда, ҳудуди 40,000. яъне зарурат ба ивазкунии ҷой, тағйири ҷой, рафтуомад, куҷое рафтан, намедонам ҳаракат кардан, яъне хулоса ҳамон динамикае ки гуфтем инҷо пайдо мешавад.
саволи рақами 2. майдонҳои дар валенсия ва лас палмас номи ӯро доранд, яъне ба номи ӯ гузошта шуданд. ва худи он нафар як вақт аз шӯҳрати бениҳоят зиёд бархурдор буд ва шаҳрванди ифтихории Рим, Париж, Гавр, Лион, хуб ва боз намедонам аз он ҷумла штати Техас ва чанд шаҳру минтақаи дигар буд. шаҳрванди ифтихории ҳамин нуқтаҳо. гӯед ки гап дар бораи кӣ меравад ки намояндаҳои ҳамон касбе ки ӯ дошт ҷоизаҳои ҳамасолаи худро Оскар мегӯянд. савол фаҳм аст? шумо бояд ному насаби нафариро пайдо кунед ки чанд майдон дар Валенсия ва Лас Палмас, ин як майдони ба номи ӯ аст, шаҳрванди ифтихории чанд шаҳру давлат аст, Риму, Парижу, қисматҳои дигар. хуб ва афарест ки намояндаҳои ҳамон самте ки ӯ фаъолият мекунад ҷоизаи ҳарсолаи худро ҳамин гуна Оскар ном мебаранд. марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. اینم اکتیرو میگیرن جوزه بهترینه نام اون شخص هم اسکار بود اونایی که به مثل همه جور چی میگن نماینده های همین نماینده های کسب و کار کینماتوگرافی همون جوزه اسکار هم میگیرن شاید اگه جوزه در والنسیا و لاس پالماس هستن که مایدونی که در نام اسکار باشه در امریکا میشه چه تخصص در بودن شهروند افتخاری بودن تخصص امریکا هر سال همه کینای بهترین هنرمندی بهترین همون جایزه رو میگیرن همون اسکار نام دارن اون جایزه یک هیکل است تندی اسکار نام آدم شاید اون کوتاه کرده یا اون چی نبود اسکار به یک خالی як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоби дурустро пешниҳод мекунад? хуб, ҷумақулов рамзӣ. این خود همون اسکار است برای که این اسکار هر سال در امریکا به هنرمندان سینما سپرده می شود، به رژیسوران و هنرمندان. شاید خود اسکار باشه. اما نفره که نام نسبش شما باید پیدا کنین. ما گفتیم که майдон ба номш аст, шумо амро нагуфтем. инҷо гап дар бораи як шахсият рафта истодааст гап, ки гуфтем ки чанд майдон ба номи ӯ аст, шаҳрванди ифтихории Парижу, Риму, масалан штати Техасу, боз баъзе шаҳру минтақаҳои дигар будааст. ва гуфтем ки намояндаи як самте ҳаст ки ҳамкасбони ӯ ҷоизаҳоеро ки дар ҳамон самт ки он фарҳанг нест албатта ба даст меоранд Оскар мегӯянд. ва худи ӯ дар як шаҳре таваллуд шудааст бо номи Златоуст. ин дар вилояти Челябинск дар Русия аст. ҳамин нафаре ки шумо бояд оли ному насабша пайдо кунед зодаи ҳамин шаҳр аст. ва табиист ки шаҳрванди ифтихории ҳамон ҷо ҳам ҳаст. ва ин таҷриба ҳаст ки баъзе шаҳрдорон вақте ки касе масалан куҷое муваффақ мешавад ҳамин унвоно барош медиҳанд шаҳрванди ифтихории ҳамон шаҳр ва ӯ аз баъзе имтиёзҳо баъзе имкониятҳо бархурдор аст. шояд ин вай бошад, хоккейбоз Валерий Харламов. хуб, мо ин ҷавоба қабул мекунем. ва то ӯ аз Гагарина машҳур буд? Не, аз Гагарин. хуб, иҷоба қабул мекунем ва бояд гӯем ки ҷавоби шумо дуруст нест. ин ҷо гап дар бораи шоҳмодбоз меравад, Анатолий Карпов. ва ӯ дар ҳамон шаҳре ки гуфтем Златоуст таваллуд шудааст ва шоҳмодбозҳо ҳамин гуна ҷоизаҳое ки масалан масъула аз шоҳмод ба даст меоранд ина Оскар мегӯянд, яъне худашон.
саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. давомнокӣ ҳамон як филми бадеӣ ҳудуди 108 дақиқа буд ва ин рамзӣ ҳам буд. шумо ҳатто агар номи филмро ҳам пайдо накунед, гӯед ки кай ҳамин филм нишон дода шуда буд. яъне бори аввал ҳамон филм кай намоиш дода шуд. ва агар ёфтед метавонед гӯед ки ин дар бораи кӣ буд, дар бораи чӣ буд. ин ёдрас мешавем ки филми бадеӣ буд. бадеӣ. агар савол фаҳмо аст, марҳамат, 1 дақиқа вақт доред. фикр кунед ки гӯш накунед. خب 108 سالگی کسی بود است همراه کسی 108 دقیقه آخه 108 سالگی کسی نه فیلم درباره همون است سعدی رفته درباره فیلم است شاید خارجی است شاید نه خارجی ولی امریکایی بود کن چارلز چاپلین ممکن 108 سالگیشون بود بالا ارکستر 108 دقیقه آخه نه قریب نیست هست فیلم داخلی بخشیده به 108 سالگی کسی هست فیلم بدیهی است نه آخه روی همین رقص 108 همین چیز رقم است این چیزی اطراف 108 як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? узви даста абдуназар як ҷавоб дорад. марҳамат абдуназар. як тахмин мекунем, шояд вай бошад. 108 солаги Чарлз Чаплин бошад. шояд филми бадеӣ дар Чарли Чаплин. шояд як фикри дигар омадани хуб, марҳамат, ҳамин фикри дигари шуморо мо қабул мекунем. марҳамат, пешниҳод кунед. соли нав нишон метиҳанд. ирония судбӯӣ. ирония судбӯӣ мумкин ҳамин бошад, чунки ҳар вақт дар вақти соли нав нишон метиҳанд ҳамин киноро ба ҳамеша дар соли нав, шаби соли нав нишон медиҳанд. бале бале вақт ҳам хотираи хуб дорем, баъзе чизоро ба ёд мегирем. иҷоби шуморо мо қабул мекунам ва маълум аст ки соли нав бисёр интизор мешавем. хуб, вале ҷавобҳои шумо нодуруст аст. вақте ки 108 гуфтам, ҷавоб дар ҳамин 108 буд. чӣ 108 дақиқа давом кард? замони шӯравӣ мардум ифтихор мекарданд. 108 дақиқа, ура, шӯравӣ, бори аввал. чӣ буд? парвози Гагарин буд. парвози Гагарин буд. офарин. ин филми бадеӣ рӯзи 12 апрел нишон дода шуд бори аввал ва давомнокиша гирифтанд, монанд карданд ба давомнокии парвози Гагарин. тамом. саволи рақами 12 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. шоҳи фаронсавӣ Филиппи шаш аз дарбориён ҳамон вақт мепурсад ки чаро маблағҳое ки аз андоз ҷамъоварӣ мешаванд пайваста кам мешаванд. кӣ бояд барои ин ҷавоб диҳад? кӣ аст гунаҳкор? ва як ширинкор ки дар ҳамун дарбор будааст пешниҳод мекунад ки бо ҳамин роҳ сабаби ин ҳолро фаҳмида метавонед. яъне вақте ки ҳама дарбориён қатор истоданд ва ин эроди шоҳа гӯш мекунанд, ӯ пешниҳод мекунад ки бо ҳамин роҳ шумо метавонед сабабро фаҳмед. чӣ роҳ пешниҳод мекунад ӯ? ин як ширинкор буд, ҳазлгар, як нафари ҳаҷвнигоре ки дар масалан дарбор буд. хуб, ва
дар ин ба қавли ҷаласаам ширкат доштам, ин гуна шӯхиомез пешниҳод мекунад. як чизеро ки воқеанам дар он баъзе воқеиятҳо ноҳуфта аст. чӣ пешниҳод мекунад? баъди он ки шоҳ Филиппи шаш мегӯяд ки чаро маблағҳои андоз кам ворид мешаванд ба хазина, ба буҷа. хуб, марамат, як дақиқа вақт доред, фикр кунед. چی پیشنهاد؟ خودشون شاید وای باشه. چی؟ یکون خیرخواه نه یکون شوخیواری چیزی گفتگی است. اون صحنه میشود یکون کی همین پریکولواری هم گناه گفتگی هم مدام همینو یکون غلط هم برای تغییر شاه گفتگی شده. نه گوش کن اینجا تغییر شد. همین میگه همه آدم خودش معین میشه، انیق میشه که همون گناهکار است. برای کم کردن همین دوزی همین خیلی گفتگی میگویی کسی کفی دست نگاه کنه گناه. پیشنهاد نکنه. همه پیشنهادش میگه. تغییری همون مسئوله که باید تغییر شد. بله. بروحی درست کردن شاه. نه. شده پیشم دیگه این صحبت میداده. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, сардори даста, ки ба савол ҷавоб медиҳад? قربانов جمشید جواب میده. марамат, تخمینا فکر میکنم یکون صحنه حجوی میمونن که در همین دوره همون صحنه همون آدمی که به همین کار چیز گناهکار است خودش معلوم میشود، یعنی که خودش نشون میده. کسانی که مسئولی همین کم شدن انداز است، مثل همون یک اصولی هست که کسی گناهکار است کف دستش عرق میکند یا چیز دیگر، همه با کف دستش نگاه میکند. шояд یا شاید лекин ман ҳайрон ки кадом ҷавоба бояд қабул кунам. جواب یعنی تخمینی همین جوابی که کف دستش رو باید نگاه کند مسئولی همین کار، яъне ки ӯ ине ки ин ҳаҷмнигори ширинкор пешниҳод мекунад ки чӣ пешниҳод мекунад? پیشنهاد میکند که شاه میپرسد که مسئولی همین کم شدن انداز کی است. یعنی شیرینکار پیشنهاد میکند که همون آدم کسی باشد کف دستش شاید عرق میکند یا چیزی دیگر، مسئول بعد هم کف دستشون رو نگاه میکند. ҳамин ҷавоба қабул мекунем, ҳаминтав? دیگه نکنیم хуб, бояд гӯям ки ин ҷавоби дуруст нест, вале наздик аст ба ҷавоби дуруст. ӯ пешниҳод мекунад ки ҳамаи онҳое ки аҳли дарбор ҳастанд оҷо нишастанд мегӯяд ки як пора яхро ба дасташон бидин ва онҳо бо навбат яхро ба якдигаришон бидиҳанд ва ҳамун пораи яхи бузургтар то нафари охирон ки вақте ки мерасад дар натиҷаи ҳарорати бадан чӣ мешавад? об шудан мегирад, кам шуда рафтан мегирад ва бо ҳамин роҳ яъне ки ӯ мехост ки асрори кам ворид шудани маблаға ба буҷа чӣ фаҳмонад. ҳам шӯхиомез ва ҳам ҷиддӣ ҳастем. саволи рақами 4. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. таваҷҷӯҳ кунед ки агар шаҳри амрикоӣ ки маркази иёлот аст, иёлоти ҳамномаш, яъне ки зарурати навиштан ё талаффузи номи шаҳри амрикоӣ ки ҳамноми, яъне ҳам маркази иёлот аст ва ҳамноми иёлот, як чӣ дар номи он шаҳр илова мешавад. чӣ илова мешавад? таваҷҷӯҳ кунед ки агар шумо номи шаҳри амрикоиро бигиред ки маркази иёлот аст ва ҳамноми ҳамон иёлот аст, ба номи он шаҳр чиро илова мекунед? савол фаҳмо аст? марамат, фикр мекунам ки
фаҳмо аст ва 1 дақиқа вақт доред фикр кунед. Техас аст. Баъд пойтахтшам Техас. Якша Тексас мегӯяд, якш Техас. Чӣ гӯяд? ҳаста? Ҳа, штат Техас аст. Марказаш. Як иёлат аст, Техас ном дорад. Хоб марказаш. Вақте ки марказаш чӣ? марказаш Тексас мегӯяд. Як ҳарф илова мешавад. Нью-Йорк ам бо штат айкон. Бос чӣ гуфти? иёлот аст Бостон. Бостон ҳам бай аст. ҳам шаҳр марказ ҳам иёлот Бостон. Не ҳарш Бостон. И масалан не ҳарш яд сай вақти гуфтанда мегӯяд яд калима иловаз мегӯяд. чӣ илова мешавад? Вон масалан Бостон аст, ҳам шаҳр Бостон ҳам иёлат. лекин ин тағйир меёбад. Масалан пойтахти ҳамон вилоят маркази маъмуриш Тексас аст. вақте ки чӣ шуд иёлат шуд Техас намегӯяд. ин ҷавобам пешниҳод кардам. биохаваят 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? шояд ин иёлоти вай бошад Бостон ва маркази маъмуриш ҳам ки шаҳри Бостон аст. шояд Бостон Сити бошад. Яъне чӣ илова мекунанд? Сити калимаи яъни шаҳр. Дар Вашингтон ҳам ҳамин гуна аст, не? Вашингтон Сити. Вашингтон Сити мегӯянд. ҳарчанд штати чӣ ҳам ҳаст, ҳамномаш ҳам ҳаст, не? бале алоҳида. ин калимаи Сити илова мекунанд, ҳамин тавр? иҷоба қабул кунем капитани команда? бале. қабул мекунем ҷавобро. хуб, ине шумо пешниҳод кардед ки ба он калима ба номи он шаҳр илова мешавад як калимаи дигар Сити, шаҳр ё Сити. ва ин ҷавоби нодуруст нест. ҷавоби дуруст аст. саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. охири солҳои 50-уми асри гузашта дар назди Академияи улуми СССР як комиссияи махсус таъсис дода мешавад. охири солҳои 50-уми асри гузашта дар назди Академияи улуми СССР як комиссияи махсус таъсис дода мешавад ва дар ҳаяташ чанд нафар аз он ҷумла Обручев, Там ва ино ворид мешуданд. онҳо бояд масъалаҳои як масъалае ки бисёр мардум ба он таваҷҷӯҳ доштанд ва ҳатто намояндаҳои илм ҳам ҷалб шуда буданд, таҳқиқ мекарданд. вазифа ё кори ё уҳдадорие ки ё кори асосие ки ин комиссия анҷом бояд медод чӣ буд? охири солҳои 50-ум савол фаҳмо аст. дар назди Академияи улуми СССР як комиссияи махсус ташкил мешавад ки ба ҳайати он Сергей Владимирович Обручев, Игорь Евгеньевич Там ки ин нафарон ворид мешаванд ва вазифаи ӯ таҳқиқ кардани як ҳолат ё як чизе буд ки ҳам мардумро ба ташвиш меовард ва мардум ба он таваҷҷӯҳ мекарданд ва ҳам доираҳои илмӣ ҳам он вақт ба ин чиз ҷалб шуда буданд. гап дар бораи чӣ мерафт? яъне вазифаи он комиссия аз чӣ иборат буд? чиро бояд таҳқиқ мекард? марҳамат фикр кунед. дар ҳамин масъалаи шахсиятпарастӣ бинами худкомагии ҳамин ҳукумати шӯравӣ баъд хеле сустӣ ба миён омадаида мардум ошкор шуданд. мардуми хеле озодтар шуданд. баъди Сталина Хрущев нашуд ки ин соли баъди 85 80 шид не ки ҳам соли 57 шуда буд. ин давраи Хрущев баъди Сталин баъд аввали солҳои 60 баъд кризис шуд ки махсусан гирифтан кризис чизи илмӣ бега ақидатӣ бега миллӣ сиёсӣ халқам таваҷҷӯҳ дошт. чизи динӣ ва сахтгирӣ бега шахсиятпарастӣ нахли собит. чӣ раъй дорем? комиссия назди Академияи улум ҷавоб рихта
ما رو پرک گفتن نتونست اسلام نه باید خصوصی یادم میکنم نمیشه як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд маромад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад ҳамун солҳои панҷаҳум хеле як овоза шуд ки як одами вай одами барфӣ русо мегуфтанд снежный человек ва ҳамун хеле як овоза шуд вай шояд ҳамин комиссия вай ҳамира вай мекард таҳқиқот мекард академияи улуми ссср комиссия таъсис дод ки хуб бубинем ки одами барфӣ ҳаст ё нест ҳамин тавр бале ҳатто комиссия тоҷикистон ҳам омада буд ва дар кӯҳистони тоҷикистон ҳам кофтукоф мекарданд ана ин гапи барои ман нав воқеанам ман фикр мекардам ки академияи улуми ссср корҳои ҷиддитаре пеш мебурд ё не ҳамин хел буд ҳамин солҳои панҷаҳум бо чӣ варианту ҳастанд خب ما جوابی امین عبدالنظرات قبول میکنیم. کدام جواب؟ جوابی همون آدمی برفی. یعنی این کمیسیا وظیفه‌اش تحقیق بودن یا نبودن آدمی برفی بود. بله. خوب. کی اینا فکر کرد؟ خودی عبدالنظر. همون خیل بود همون خیل با خاطر ما. با خاطرتون آمد. و خاطرتون بسیار استوار است. جواب درست است کاملا. وظیفه این کمیسیا تحقیق همین حالت بود. بودن و یا نبودن آدمی برفی. واقعا به نظر بسیار ساده میتابد ولی واقعا در آخر سالهای پنجم یک کمیسیای مخصوص رو اکادمی علوم سر تأسیس میدهد که همین مسئله را چیکار کند آموزد تحقیق کند. سوالی رقمی 8 توجه کنید با سوال اومن برای صنعت و برای مصوران هندی تصویرهایی که در آن یعنی آدمان چند دست داشته تصویر شدند یک چیزی مقرری است ولی یک وقت یک کشور اروپایی тангаҳои ро истеҳсол кард ки дар он сурати як инсон буд бо 4 даст ва 4 пой. шумо гӯед ки ин кадом кишвари аврупоӣ буд ва ин кадом мусаввараи машҳур буд? савол фаҳмо аст? маромад як дақиқа вақт фикр кунед. مصور است که آدم راست دستش رو بالا مثلا دست یا بود دو پای دیگه چهار دست چهار پای در تنگه هست تنگه کدام اشاره کدام اشاره بخاطر اینجاش من نبود کینو با این فیلم اروپایی کشور اروپایی که همین فیلم دارم نه ایده فیلم داخل نه مصوره تنگه ساخته همه چیز دیگه کدام اشاره و رمز مشهوری چی؟ صورت یک مرد که به لباس باشن دستاش بالا مثلا وای کلاتوش دو دست دیگه دو تا پا چهار دست چهار پا دیگه هم کشور شد نه شد نه بس کدام شهر؟ چهار هنگه باشد انگله برای چی؟ اینجا هم میدم که تاریخ دارم یک دقیقه وقت شما سپاری شد مرامت کی با سوال جواب میده؟ خب با این سوال عضو دسته سعید اکبر جواب میده. مرامت سعید اکبر. محترم روی درباره مصوره اونقدر معلومات نداریم لیکن از روی تاریخ قدیمه داشتن من ایتالیا رو پیشنهاد میکنم کشورهای اروپایی. یعنی که اینجا گپ درباره کدام مصوره میره شما تنگو که در سوال ما دو قسمت داشت گفتیم که این کدام کشور اروپایی است و این کدام مصوره است برای اینکه این بسیار مهم است قسمت مهمی سوال همی است و شما مثلا آدمانی رو که 4 دست و 4 پای دارد اینا در هر کجا نمیبینین
дар баъзе мусаввараҳо мебинед ва мо барои чӣ ҳиндустона ёдрас шудем ки масалан ин чиз дар ҳиндустон чизи муқаррарӣ аст. Дар тасвиргарони он ҷо ин чизро истифода мебаранд. ду дасту ду по доранд масалан, ё махсусан дастҳои зиёд доранд сурати одамон. аммо ин ҷо гап дар бораи як кишвари аврупоӣ меравад ки танга истеҳсол мекунад ва он ҷо як тасвир истифода мешавад. тасвири нафаре ки 4 дасту 4 пой дорад. ин кадом кишвари аврупоӣ аст? як қисми савол. қисмати дуюми савол ки кадом мусаввара аст ин? Ин ҷо гап дар бораи кадом мусаввара меравад? кадом мусаввара? ин шумо медонед ки масалан дар мусаввараҳо хеле зиёд ҳастанд, вале аз ҳар як рассом мусаввараҳое ҳастанд ки бисёр машҳур ҳастанд, не? ҳамихас мисли Монализаву мисли баъзе мусаввароҳое ки масалан мо ҳама асарҳои рассома надонем, баъзе тасвирҳои алоҳидаи ӯро медонем. Дар тамоми дунё ҳамин тавр аст. онҳое ки албатта ба ин соҳа машғул ҳастанд мо чизи бештар аз мо медонанд, аммо мо аз ҳар рассом масалан тасвирҳои машҳуртаринша масалан медонем, ба ёдмон аст, номша медонем. дар ин саволам ҳамин чиз аст. марҳамат. муҳтарам рӯи як мумкин рамзи як инсоне ки шояд заҳматкаш ё қудратманд ки дунёро ба даст овардаги аст. бале бале, аммо саволи ин гуна аст ки ин кадом давлат аст ва гап дар бораи кадом тасвир кадом мусаввара меравад? мутаассифона номи ҳамин мусавварат ба ёдатон наомад. ва ин давлат ба назаратон кадом давлат аст? Италия. итолиё аст. хуб, бояд гӯям ки айнан ҳамон чизе ки дар барнома мо пешакӣ ба қавли огоҳ мекунем шуморо ҷавобҳои қисман дуруст. ва ин ҷавоби шумо ҳам қисман дуруст аст фақат, тамом. ва шумо қисмати асосии ин ҷавоба гуфта натавонистед. воқеан ҳам ин итолиё аст ва ин мусаввараи машҳури инсон ё одам будааст, Леонардо да Винчи. ва он танга сурати одам буд ки 4 дасту 4 по дорад. ва ин Леонардо да Винчи ҳамон мусаввараи бисёр машҳури инсон ё одам. хуб, вале ҳисобтон бад нест. фақат чанд фоизи тимҳо бо ҳамин ҳисоб ҷамъбаст мекунанд? яъне бо 4 ҷавоби дуруст. аксаран дигар ҷавобҳо 2 ва 3 ҷавоби дуруст доранд. хуб, ин тим ном дошт Китобдор ва умедвор ҳастам ки барнома ҷолиб буд. барои муаллифони саволҳо, барои бинандаҳои мо ки саволҳои худро пайваста ба унвони мо мефиристанд, изҳори сипос мекунам. ташаккур барои шумо бинандаҳои азиз ки ҳамроҳи мо будед, тамошо кардед ин барномаро. ва мақсади мо ин аст ки мо ҳамин гуна бо истифода аз ин бозӣ тавонем ки дониши худро бештар кунем. он чӣ ки намедонистем ине ки маълумот бигирем дар он бора ва умедворам ки ҳамин тавр ҳам мешавад. хуб, муваффақият, барор ва баракатро баротон орзу дорам. Субҳон Ҷалилов будам. то барномаи дигар комёбу муваффақ бошед.